салом дӯстон ва забономӯзони азиз, хуш омадед ба канали tajenglish.com. маконе ҳаст ки барои шумо забони англисиро ҳамчун воситаи муошират осон ва қулай мефаҳмонад. ва дар ин даст мо тасмим гирифтем ки оиди 10 фрази бисёр муҳим ва серистеъмоли забони англисӣ сухан рӯем. хуб, фрази якум: long time no see. long time no see яъне хеле вақт шуда буд ки туро надидам. агар шумо ягон нафарро ё ягон хешадонро солҳо надидед ва яке вохӯре, шумо ҳамин фразаро бояд ҳатман истифода баред, яъне long time no see. хуб, next one: never give up. never give up яъне таслим нашав. мисол мегӯянд ки дар мушкилиҳои зиндагӣ ҳеҷ гоҳ таслим нашав. бо забони англисӣ never give up, never give up мегӯянд. Next one is don't bother. don't bother, don't bother яъне заҳмат накаш. барои мисол, якто меҳмон ба хонаи шумо меояд, яъне шумо ҳаракат мекунед ки дар пеши меҳмон ягон чизҳои хуб оварда монед ва он меҳмон ба шумо мегӯяд ки заҳмат накаш. ҳамин заҳмат накашро бо забони англисӣ don't bother мегӯянд. So next one is be patient. be patient яъне бо сабр бош, сабр кун. мисол, барои ҳалли ин ё он мушкилот ба шумо мегӯянд ки сабр кун. бо забони англисӣ мегӯянд ки be patient always яъне ҳамеша сабр кун, яъне бо сабр бош. ҷон ки мегӯянд ки ҳамеша дар ин ё он мушкилот ҳамеша сабр кун. бо забони англисӣ мегӯянд ки be patient. So next one is never mind. яъне муҳими нест. яъне агар ягон мушкилот, агар ягон коре барои шумо муҳим набошад, шумо гӯянд ки never mind, муҳим нест. мисол, агар ягон нафар ба шумо кӯмак кунад ва он нафар ба шумо мегӯяд ки thank you, ташаккур мегӯяд ва шумо мегӯяд ки never mind, яъне муҳим нест. So next one: don't worry, нигарон набош. don't worry. So for example, today I have an examination. I am not ready for the lesson, but my friend said to me, don't worry. яъне агар шумо пагоҳ имтиҳон дошта бошед, аз имтиҳон шумо тайёрӣ дида бошед, яъне шумо худро хуб ҳис накарда истодед ва рифиқатон ба шумо мегӯяд ки don't worry, яъне нигарон набош. Next one: so be it, яъне ҳарчи бодо бод. so be it. So for example, so she doesn't want to go to school. so be it яъне ӯ намехоҳад ки ба мактаб равад. so be it, бигзор наравад, ҳарчи бодо бод. Next one is tell me the truth. яъне ҳақиқатро ба ман бигӯ. So for example, my friend, he always very honest for me, and he said to me, you are my best friend, tell me the truth. яъне ҳақиқатро ба ман бигӯ. So next one is level with me. яъне бо ман рӯйрост бош. level with me, speak honestly. or level with me, tell the truth. яъне ҳақиқатро бар ман бигӯй, бо ман рӯйрост бош. Next one is I don't care. яъне аҳамият намедиҳам, ба ман аҳамият надорад. So I don't care хона мешавад. ва ин буд
10 фрази бисёр муҳим ва серистеъмоли забони англисӣ хонед ва дар амал иҷро кунед ва агар ин видео барои шумо писанд омада бошад ба ёру рафиқонон фирстонед то ки онҳо ҳам забондон гарданд, чунки мегӯянд ки забондонӣ ҷаҳондонӣ. Ва агар шумо ҳам дар омӯзиши забони англисӣ ягон мушкиле доред ё ягон савол ё ягон фрази забони англисиро мехоҳед донед, забони тоҷикӣ онро дар комментария нависед, мо ҳатман ба саволи шумо ҷавоб хоҳем дод. То дарси оянда дар амон бошед. Thank you for your attention. See you. Take care.